Алло, ака Мероҷ, маем Шаҳбозум ака. Алло, Амрашка. Аканем рада рафтесам, як овоз мара хёле касе када, шон без, шон МС без гуфтесе мара. Шо, куҷоё? Ай қафом ака як сияҳӣ уместа. Ин чӣ гедев, чӣ дорад? Дурунушта аканем балаболи ай соф номардои ай намит ишиша пас задестай. Як кас мехеза дигариш ай пош мекашава. Рашка натарс урепай. Унҷа ҷои ту бояд боша. Бира ҳамҷа натарсида, бихе боло бира. Бирам ака. Хуб Рашка бира. Дадаи соат 12 шаб куҷо рафтести ки? Ман ака пеш хонаи насибашон рафтестам. Рашка ҷои ту тай хонаи насибашон. Ба қадр нараси. Чанд насиба у насиба монандо ба қадри долӣ мерасанд. Ҷои ту уни репай. Зироз забира реп. Туннел барои репе ки ту мера як туннел. Туннели ҷадидон. Мегашон ҳурмат намекунард стари кора айрепки чакандаги як қапида эстрадни кора биё ҳамаш тақоишам фақат стари кора барои репа ёд гирифтан я барбара кардам зора некияма отказ кард ёд додани реп хондана то сояма худам ёд додам ай қафом омадана а имрӯз кия барои кам кору ҳурмат кунам ки дастман гирифт ки яқи устодӣ дорад аз сарам ман фахр намекунам ба репои лирика ва дисам ман фахр мекунам ба ин ҳами толпаи мухлисам ба ин ҳами толпае ки залора фондан толпае ки я фишораи деволо дарондан часпондан хонада хотири ному ҳам суратом ин ҳами толпаи результати пансола репом чорафту чораште мара метарсонад дуруғи худо медонад барои ира харидан чӣ фурӯхте мара даи ҳаёт фақат я чӣ метарсона бисепра пушти зубаннокай номерои ёчам бовар кардан шумо даи самолёт ғалтиданай бепаран шуд барои ёрдам ҳавора қапиданай кадом репере ки нисбатам дора претензия якта банабад барахчада нависа баи барақой нависташон самолётик созан ба шишта хичан ба параки бинимшон да парвозан чӣ ба репой май падвореска ошиқи шидан охида ба зақати яке питух сарбаста шидан шамаятве додан да ҳарди сери беномус ошиқи хондан хубтара ки бо мекапи ярус шумо удачашда доштен ма қадам мондум да уҷа дасти туда чизи гирг бад мада варақи ручка ба ту чихя ҷой мара мегири ки ай ма мегрези додар ба меди фолбин наша даред намехези итром да даста роз накуне бедаст мемоне реп биздай мо чов андозем шумо беаст мемоне шаҳре чанд ҳазор шоҳ дора як лашкар шаҳри ман ҳай ҳамаи мухлисам шоҳай ма як лашкари байн ки ай тани ҳамаш тоқа бар зидди як галатон бовари ҳаму во басай қарсакошон репи доктоқа ай ма ҳай ним зиёдша зад кардам пешай таслим шидан ба ёд овардам чӣ ба сар кардам душмано ма охиронам ба ма одат куне хиёл мекунам май модар рафтам рӯзе ғайбатам накуне сени ма